раёсати корҳои дохилии вилояти хатлон рӯзи сю майи соли 2024 хабар дод ки раҳбарони марказҳои дилхушии рауфӣ ва лион барои вайрон кардани тартиботи шабона панҷ шабона рӯз ҳабз карда шуданд милитсия хатлон гуфт риояи оддии шаҳрдорӣ қоидаҳои санитарию гигиенӣ вайрон накардани тартиботи речаи корӣ ва халалдор насохтани оромии шаҳрвандон аз муҳимтарин талабот ва ӯҳдадориҳоест ки аз яр як соҳибкор پیش پیشبرد فعالیت خدمت رسانی مخصوصا در قسمت شبانه تقوزو کرده می شود چون چه شب 28 می سال جوری ساعت 23 و سی دقیقه ضمن برگزاری یک چوربینی مقصد نوک معین کرده شد که مسئولان مرکزهای دلخوشی روف و لیون شار بختر ترتیبات ریچه کوری را در وقت شبانه ویرو نموده اودی ترین طلب های قانون را ریویا نمی کنند. این مسئولان مرکزهای دلخوشی بولو ذکر گردیده ба ҷои ислоҳи камбудиҳо новобаста аз огоӣ ва таъкиди кормандони милитсия ҷиҳати риояи талаботи шаҳрдорӣ ва иҷрои речаи кории фаъолияти хизматрасонӣ берун аз речаи муқаррар гардида идома доданд бо дар назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати шаҳрвандон бобоали фирдавс соли тада ҳнннӯ истиқоматкунандаи шаҳри бохтар раиси маркази дилхошии рауфӣ алимов абдулвоид соли тавдаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри бохтар кӯчаи расулов маъмури маркази дилхушии леон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба додгоҳи шаҳри бохтар ирсол карда шуданд саҳнаи 29 майи соли ҷорӣ додгоҳи бохтар дар навбати худ барои вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва иҷро накардани талаботи қонунии кормандони милисия бо мақсади ба танзим даровардани фаъолияти марказҳои дилхушӣ аз рӯи талаботи қонунгузорӣ нисбати ҳар кадоми онҳо ҳабси муъмурӣ ба муддати панҷ шабонарӯз таъйин намуд